Хуб, як нафар гуфтааст хоҳари мо бероҳа шудааст, вале падару модар аз ӯ пуштибонӣ мекунад. Хеле сай кем ҳаракат кардем, мақсад ҳатто дар хона бандиш кардем, маҳкам кардем, то ки мақсад берун набарояд, даст ба ҳамин корҳои фаҳшу фоҳишагӣ назанад, обрӯ иззати хонадони моро поён набарад. Лекин мақсад боз падару модар ӯро дастгирӣ мекунанд, пуштибонӣ мекунанд. Бародарои азиз ва гиромӣ, дар ин масъала модоме ки шумо агар ин хел бигирӣ аз падару модар шумо ба ӯ хоҳар ғамхоред. Вақте падару модаре ки хо бачааш хо духтараш вақте шабгард мешавад, вақте беҳудагард мешавад, вақте ки гӯем ки бо истилоҳҳои худшон яъне ишқварзӣ мекунанд ва даст ба ҳама корҳои мақсад ҳарому ҳариҷ мезананд, дар ин ҳолатҳо падару модаре ки ин хел фарзанда дастгирӣ кард, ин падару модар яъне маълум аст ки дар ҳаққи фарзандо ҷафо кардагианд. Барои ҳамин додарову хоҳарое ки ҳастин, вақте шумо ғамхорӣ мекунед, вақте шумо дар ҳамин кори ҳамоно муқобилен, нороҳатен ва намехоҳем ки ҳеҷ вақт ҳамо инсон ба ҳамин корҳо даст занад, бале ҳар як кадоми мо ту иззат дорем, обрӯ дорем. Вақте ӯ ба ин корҳои нодуруст ки чанг зад, шумо ки вақте ғамхорӣ кардин ва даводав кардин, шумо ай гарданои худтон соқит кардин. Яъне иншоаллоҳ шумо дар пешгоҳи Аллоҳи меҳрубон ҳеҷ ҷавобгарие надоред. Лекин ба ҳар ҳол ҳаракаттона кунен, ҳаракаттон ба маъное ки фаҳмонен, фаҳмонен. Яъне як давраи дигар, як давраҳое омадааст ки хилас ҳамин даста боло карда ки аллакай 100 гапу хабар дар болот мешавад. Барои ҳамин лозим нест шумо бо тариқи фаҳмондадиҳӣ аз ҳама дар чизи беҳтарин маслиҳаташ битен. Ҳамун кореро ки ҳамун мекунад, барои чӣ мекунад? Барои маблағ кунад, ягон маблағаш бите. Барои ягон сари либос кунад, сари либосш бите. Барои чӣ мекунад мақсад? Барои чизе ки мекунад, шумо иллати ҳамонро фаҳмену ҳамун дарда ҳамунҷаро даво кунен, иншоаллоҳ ин ҳам аз шумо як хизмат мешавад. Худо хоҳад як одамам ки шумо агар дар раи дурустам ки бурда тавонед, пеши Аллоҳи меҳрубон аҷр подош мегиред. Вале падару модароам бояд дар ин чизо беаҳамият набошед. Саволи дигар. Як гурӯҳ мардум фикр мекунам аз Исфара бошанд ё аз Чоркӯ бошанд, барои мо гуфтанд ки як масъала бисёр масъалаи баҳсу мунозира шидааст ба пойпӯш, яъне занҳо пойпӯш мегӯянд, яъне дар ҷоҳои мо ҷураб мегӯем, баъзе одамо наскӣ мегӯянд. Мегӯянд оё намоз хондани зан ба яъне беҷураб ё бигӯем бепойпӯш агар намоз хона намозш дуруст намешава гуфтагӣ дар байншон баҳсу мунозира шидааст. Бародарои азиз ва хоҳарои хеле гиромӣ, яке аз шайхҳо ва муфтиҳои Миср ба номи Абдуллои Аҷамӣ ҳаст. Он кас мегӯяд ки ҷумҳури фуқаҳо ба пӯшидан ана ҷумҳури фуқаҳо гуфтанд ки агар зан дар ҳолати намоз пойпӯш дошта бошад ё ҷураб дошта бошад, мақсад ба ҳамин далолат карданд ки бигзор дар ҳолати намоз пойпӯш ё ҷурабш бошад. Вале як чиз аст ки ҷаноби имом Абу Ҳанифа барои занҳо чӣ дар дохили намоз чӣ дар беруни намоз пойпӯша ё ҷураба зарур намешуморад. Мо дар ибораи ҳамин мухтасармон дорем ки илла алваҷҳа валкафа валқадам, яъне чеҳраи зан кушода буданаш, Дастош кушода будан, қадамҳои пош кушода будан, ин ягон гуноҳе надорад. Барои ҳамин назди мазҳаби Абу Ҳанифа хоб дар беруни намоз, хо дар даруни намоз пӯшиданша зарур намешуморад. Ва ҳар касе ки агар бидуни ҷӯрабу пойпӯшам ки бошад, вай гунаҳгор намешавад. Ва мешавад гуфтааст Абу Ҳанифа ки одамое ки агар хоҳанд эҳтиёт кунанд, ки эҳтиёт кунен аз боби эҳтиёт, аз боби тақво, и хубай. Ҳатто гуфтааст куртаҳои дароз қатъиам мешавад ки куртаҳои дарозе бошад ки пойҳоша агар пӯшонад, инам гуфтааст дурустай. Шахси дигареро дидам ба номи шайх Маҳмуди Шиблӣ. Ин кас мегӯяд ки ана пӯшидани ҷураб воҷиб нест, яъне зарур нест ки хоҳарои мо дар ҳолати намоз яъне пойпӯш дошта бошанд ё ҷураб бигем, ҷураб дошта бошанд. Ҳамчунон ҷаноби шайх Муҳаммади Абдусамии Мисрӣ ҳам инам боз ҳамо қавл овардааст ки назди ҳазрати имом Абу Ҳанифа яъне аз зарурот ҳисоб намешавад. Барои ҳамин хоҳарои азиз, аввалан Худо тавфиқтон диҳад ки намозҳоро мехонен, яъне барои пойпӯш муҳим будан муҳим нест, лекин агар пӯшен хуб, вале агар таркшам ки кунен, назди мазҳаби худмон ва назди ин уламоеро ки ман муфтиҳои Миср будам барои шумо овардам, яъне зарур надонистанд, воҷиб надонистанд, балки гуфтан агар риоя кунад хуб, риояам накунад ягон ҷои гуноҳаш нест. Хуб, гуфтан дастҳоро агар вақте мешӯен, даста мешӯену баъд ҳамин даста гуфтан натакен. Яъне ҳаст ин дар ҳадисҳо омадааст ки вақте дастҳоятонро шустен, ҳатто ман ира дар як кадом саволҷавоби гуфтагиам, ҳамонро мақсад ҳатто хушк карданша бо бигем дастмол мегем ё палатинса, ҳатто пайғамбар гуфтан накунем, бигзор ҳамо худаш хушк шавад. Лекин ин амр нест. Агар хушкшам ки кунем гунаҳгор намешем, агар ҳамта монем худшам хушкам шавад, ҳичи боке надорад. Лекин такиданаш мақсад иншам ягон гуноҳе надорад. Вақте метакем обш дар заминам ки бизанад. Саволи дигаре ки дар ин ҷо омадааст, гуфтан Қуръонро бетаҳорат аз телефон хонем ё бетаҳорат ноқапида хонем, оё ҳамин иҷозат ҳаст ё не? Бародарои азиз ва гиромӣ, дар сураи Воқиа ояти 79 Аллоҳи меҳрубон мефармояд: аъузу биллаҳи мин ашшайтони раҷим, ла ямассуҳу илла алмутаҳҳарун. Қуръона даст расондан наметавонад нафаре ки мусалмон набошад, нафаре ки таҳорат надорад, нафаре ки ҷунубай ё занҳое ки дар ҳолати ҳайзи нифосанд. Инҳо гуфтааст Аллоҳи меҳрубон, Қуръона мақсад ба дастшон гирифта наметавонанд. Илла алмутаҳҳарун, магар замоне ки агар шумо мусалмон бошен, таҳорат дошта бошен ё аз ҳолати ҳайзу нифос пок шидаву таҳорат дошта бошен, шумо метавонед ки Қуръонро дар дастотон мақсад бигиред. Ин ба мувофиқи ояти Қуръон аст, бародари азиз. Дигар ин ки дар телефонҳо имрӯз алҳамдулиллоҳ ки Қуръон ҳаст, бисёри вақт нафарҳое ҳастанд ки моро занг мезананд, сафарҳои самолёт доранд, тайёра қатӣ, ё дар роҳҳо мегӯяд соатҳои дароз мерем. Агар мо ҳамро кушоему аз болои ҳаму хонему таҳорат надошта бошемам, инҷа таҳорат зарурат надорад. Таҳорат фақат барои мақсад ана бигем дар даст гирифтани Қуръон аст. Ин телефона зарурат надорад. Ё ҳолатҳое ки худтон таҳорат надорену, вале аз ёд ҳифз дар зеҳнтон ҳаста, бетаҳоратам ки агар шумо ҳифз агар аз ёдам ки биген, иншам ҳеҷ зиёне надорад. Хулас, ё ин ки Қуръон дар пештон мондагиаю, вале шумо бояд даст норасонда ҳамин хел аз дур истода мехонед. Нафари дига агар варақ занад, нафаре ки мисол пой ба таҳорат бошад, он кас варақ занаву ту хонӣ, иншам иҷозатай. Хуб, саволи дигар. Гуфтан агар қасам хӯрда бошӣ, қасам хӯрда бошӣ, қасам хӯрда бошӣ, кафораташ чӣ гуна аст мега? Яъне агар қасам хӯрда бошӣ, мисол мо шумо медонем ки валлоҳи, биллоҳи, таллоҳи, ино қасамҳое ҳастанд ки кадоми мо шумо агар бо ин тариқ агар қасам хӯрем, агар дурӯғ гуфта бошем, дар гарданмон кафоратай. Яъне гӯем ки як ҷуброн додан дар кор, ҷарима ҳаст дар гарданмон. Сураи Моида ояти 89-ра нигаҳ кунин. Аллоҳи меҳрубон мегӯяд ҳар касе ки агар дар қасамаш дурӯғ гуфт, ё 10 мискина таом метӣ, ё 3 рӯз рӯза мегирӣ. Агар касе имкон дорад 10 мискина таом, яъне 10 нафара шумо метавонед ки хӯроки саҳар бегаҳш, яъне саҳар бегаи ҳамун агар ба пули ина имрӯзаи мо агар бигирем, мумкин аст ки дар як рӯз дар баланди баланд бигирем 50 сомон. Яъне аз саҳар то бегоҳ метавонад ки ҳамин одам хӯрокша хӯрад. Аз инам камтар дам мешавад. Шарт нест ки ӯ хӯроки якуму дуюм хӯрад. Яъне ҳамин қадр хӯрад ки ҳамун қуввату тавоноиш пайдо шавад. Агар ина бигзор мо 50 бигирем, бояд 500 сум ҳамин хо метавонад ки ҳамун пула дар дасташ бита, дар дастшон метаҳад, ё ин ки ҳамонҳоро мақсад ҳар рӯз хӯроки саҳар бегаҳшона метаҳад. Инам мешавад, бародар азиз. Ана ё агар набошад, шумо 3 рӯз рӯза мегиред. Саволи дигар. Намози тасбеҳра гуфтааст ба ҷамоат мехонанд? На, фақат ҷамоат, бародарои азиз, ҳамин намозҳои фарз ҷамоат мешаванд. Баъд намози таровеҳ ба ҷамоат омадааст. Ҳамчунон намозе ки ман пештар дар саволу ҷавоб гуфтум, гирифтани офтоб даҳам намози ҷамоат ҳаст. Баъд мазҳаби худмон бо намози қазоира ҳам агар яке мо шумо бомдода мақсад қазо кардем ё пешина қазо кардем, ҳамонро агар бо ҷамоат якҷо хонем, мешавад чӣ бо кунад? Ё ки қазоҳои пешинмонам пештарарам агар ба шакли ҷамоатам ки хонем, ана ино мешаванд. Анами намозҳо ҷамоат мешавад. Ин намозҳои тасбеҳ, намозҳои истихора, хоб, намозҳои аввобин, намози зуҳо, намози ишроқ, ин намози таҳияи масҷид ё намозҳои нофилаанд. Инҳо дар ҷамоат зарурат надорад, бародар азиз. Ана саволи дигар гуфтанд ки агар зана бугӯй ки ҷавоби ту додагиай, ҳаминҷа талоқ мешавад? Бале, агар зан мегӯяд ки ҷавоби мара бите, агар дар ҳамун ҷавобаш ту бугӯй ки ҷавоби ту додагиай, аллакай яъне маънош ҳамие ки ҷавобта додум. Бародарои азиз, як чиза фаҳмед, ҳамин қадар ҳамин масъаларо мегем, хеле ки дар зеҳнҳо то намегиред. Вақте ки мегӯен ҷавобта додум ё ҷавоби додагиай Ё сар додум. Бубинед, бо ин бародари азиз талоқи боин мешавад. Талоқи боин мисли талоқи раҷъӣ нест, ки ба як салом кардану ба як оғӯш гирифтан бо никоҳ барқарор шавад. Талоқи вақте боин кишид, ҳатман шоҳид ҳозир мекунен, аз сари нав бо шумо чӣ кор мекунен? Маҳр метен, бо сари нав никоҳ мекунен. Лекин вақте ки агар мегӯй ки мега ҷавоб ма бите, мегӯй хай оли ман мисол оли мебинам, ё ин ки ана оли ман миём ҷавобта метум, яъне инҳо замонҳои оянда аст, оли мети наметиш маълум нест. Вале бародарони азиз ва гиромӣ, дар масъалаи ҳамин вақте занҳо аз шумо талоқ талаб мекунанд, талоқ накунед. Бигзор шуморо агар дар сари ҳамун нангу номус ҳам ки биёранд. Бисёри хоҳарои мо аз ҳисоби бефаҳмӣ, бемасъулиятӣ, мақсад вақте мардак мегашт ина талоқ додум, мега ай хел намешавад, се талоқ кун. Хоҳарои азиз, дар ин масъала сахт наред. Ин ғазаб ай. Вақте шумо дар ҳолати ғазабен, шумо бигем ки лаҷоми шумо ё контроли шумо дар дасти шайтон ай. Барои ҳамин вақте ту се талоқ талаб мекунӣ ё ӯ се талоқ мекунад, дар инҷа шумо бародарои азиз, и аз ақли шумо ва тавфиқи шумо нест. Шумо бозичаи дасти шайтон шидагӣ. Барои ҳамин дар ҳамин масъала бисёр эҳтиёт кунед. Бисёр шартҳои аблаҳона мемонед. Ман бисёр бовар кунед, аз ҳамин телефонам хаста шидам, ай ҳамин рақам алишкиниам хаста шидам, ай ҳамин гӯш карданам хаста шидам. Агар миннат нашава пеши Аллоҳи меҳрубон, бовар кунед, аз ҳамин масъалаҳои зиндагӣ имрӯза ба Худои меҳрубон қасам монда шидам. Лекин вақте мебинам муроҷиати шуморо, боз хай хотири оне ки хай ман масъулам, бояд ҷавоб гӯям, дигар чӣ кор кунам? Охир шумо нахо шарт монӣ ки агар хонатон барад, ту ба ман се талоқ. Агар падару модарат ҳамин хона биёяд, ту се талоқ. Агар ба падару модарат гап мезанӣ, ту ба ман се талоқ. Охир ин чӣ шартай? Э аблаҳ! Падару модар фақат барои ту азизай. Барои ин ҳамин масъаларо намонен. Ҳар як талоқҳоеро ки ба шарт мемонен, воқеъ мешавад. Чӣ шарте бимонӣ, агар ҳамун замоне ки ҳамин кор иҷро шид, зана талоқ мешавад. Аллоҳи меҳрубон оқибатҳомона ба хайр кунад, эмономона бо саломат нигаҳ дорад ва ҳар ҷо бошед, Худои меҳрубон дар паноҳи раҳмат ва исматш нигаҳтон дорад. Амин я раббал.